Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш турнири UFC 298 ба анҷом расид ва дар ин навор оиди натиҷаи муҳорибаҳои асосии ин турнир ва реаксияи Ислам Махачевро дар муҳорибаи Волконовский ва Топурия пешкаши шумо мекунем. Ана дар охири навор бошад мегӯем ки дар куҷо муҳорибаҳои пурраро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, қуръони бепул барои шумо. Барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадия мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. оғоз мекунем аз муҳориба дар вазни 61 килограмм Генри Сехудо зидди Мераб Дувалишвили. Ин муҳориба тамоми 3 раунд идома дод ва дар натиҷа Мераб бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда ғалабаҳои пайдарҳами худро 10 то кард. Барои Сехудо бошад баъди бозгашт ин дуюм мағлубияти пайдарҳам шуд ва дар ин муҳориба дида мешуд ки Генри Сехудо ба монанди пешина нест. ҳамчунин худи Сехудо пеш аз ин муҳориба гуфта буд ки агар шикаст хӯрад, пас карьераи худро 100% ба анҷом мерасонад. мегузарем ба дуюм муҳорибаи асосии турнир, муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна Роберт Уитакер зидди Пауло Коста. ин муҳориба низ тамоми 3 раунд идома дод ва яке аз беҳтарин муҳорибаҳо ва шояд ки беҳтарин муҳорибаи ин турнир буд. дар натиҷа Роберт Уитакер бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда мағлубияти худро маҳкам кард. акнун бошад мегузарем ба муҳорибаи асосии турнир, муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук чемпион Александр Волконовский зидди довталаб Илия Топурия. пеш аз ин муҳориба Илия Топурия чанд маротиба гуфт ки Волконовскийро дар якум ё дуюм раунд ба нокаут равон мекунад ва ӯ ин корро карда тавонист. Илия Топурия дар дуюм раунд бо як зарбаи сахти худ Александрро ба нокаути вазнин равон карда чемпиони нави вазни ним сабуки UFC шуд. акнун ӯ чемпиони бебох бо рекорди 15-0 аст. бояд гуфт ки чунин чемпион ба монанди Волконовскийро ин гуна шикаст додан дастовард ва эълони хеле калон аст ва имрӯз Топурия исбот кард ки ӯ дар ҳақиқат ҷанговари хеле хатарнок аст. барои ҳамин мо Илия Топурия ва мухлисони ӯро табрик мегӯем. ба Александр Волконовский боша саломатӣ хоҳонем. ӯ яке аз бузургтарин чемпионҳои ин ташкилот аст. муҳорибаҳои пурраро дӯстон дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар якум комментария закрепичуда. ҳозир бошад реаксияи Ислам Махачев ва Камару Усман дар муҳорибаи Волконовский ва Топурия. Ислам Махачев: Александр бешубҳа яке аз бузургтарин чемпионҳои вазни ним сабук аст. саратро бардор, ту боз ба қувваттар бармегардӣ. чемпиони нав Илия Топурияро табрик мегӯм. Камару Усман: даҳшат, ма ба шумо гуфта будам ки ӯ ҳақиқатан сахт аст. Илия Топурия аҳсан, навиштааст Усман. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.